Мехоҳӣ, ки ҳамсаратро розӣ гардонӣ, тӯли як дақиқада тамом мекунӣ, пас мази Френк мушкилии шуморо осон мекунад. То 40-45 дақиқара метавонед хонадоритона давом диҳед. Занакҳои лаби об дига ай гапа мондиянд, и бовар ки курс кай мехеста боша. 100 евро дар Русия 9896 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Санкт Петербург 9345 рубл. 100 евро дар Кӯлоб 1158 сомонӣ. Лайк, обуна шуданро фаромӯш намекунем. Ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Душанбе 1091 сомонӣ. Як дона 5000 рубла 585 сомонӣ. Агар медоштум, ҳозир равона мекардам. 1000 рубле дар бонки Ҳумо 117 сомонӣ. Ориёнбонк 1000 рубле 118 сомонӣ. Абача, лайкура мезанем. Амонатбонк 1000 рубле 117 сомонӣ. Бонки Финка низ ҳамчунон дар назар гирифта шудааст, 117 сомонӣ. Душанбе Сити 117 сомон 50 дирҳам. Нон Интернешн 117 сомонӣ.